ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Падарону модарони гироми қадр, бародарони азиз, инак 17 число мо реси худамонро оғоз кардем. ҳаҷи умра аз Тирмиз 11000 сомон, аз ҳама нархи арзонтарин. ина марҳамат бародарони азиз, касоне ки мехоҳед падар модар ягон хеши табортна роӣ кунед, ина марҳамат ба ширкати мо роӣ кунед. бародарони азиз, касоне ки агар бихоҳед бехрока 9000 сомон, меҳмонхонаи мо дар назди қурутобхонаи нурай. метоне ки масалан ҳамин хӯрокҳои ҷа ҳаст, ма мушкилӣ пайдо мешавад барои ана ҳамин касоне ки агар бихоҳед таомҳои миллии тоҷикӣ бихӯре, касал наше, авқотҳои ҷа ҳар хела ҳар намуд мекунанд ки мисол мана лишта маъқул нестай. барои ана ҳамин бародарони азиз, касоне ки бихоҳед бехрока, ина марҳамат биёед дар қурутобхонаи нур наздик ки ман ҳамин 20 метр ай дурӣ биёед бидроед таомҳои миллиро мехӯре, ҳам лаззат мебаре, ҳам хушрӯи ибодат мекунед. барои ҳамин бародарони азиз 17 числа рез дорем. касоне ки меоем мо аз шаҳри ҷидда шуморо мегирем, рост меоем Макка. дар Макка тақрибан 3 рӯз мемонем. баъдаи вай тамоми зиёратгоҳи Маккаро зиёрат мекунем. ҷабали Савр, теппаи раҳмат, ҷои қурбонии ҳазрати Иброҳим алайҳиссалом, ҷои шайтонсангзании ҷаморотҳо, ҷабали Нур, ҷое ки Қуръон нозил шудагияд, ҷаноби Расули Акрам алайҳиссалоту вассалам ки дар ҳамуҷа худаш буд Қуръон нозил шуд, дар ана ҳамуҷа. хулас баъдаи ӯ шаҳри Тоиф мерем, чӣ гуне ки ҷаноби Расули Акрам алайҳиссалоту вассалам бо ҳамроҳи Зайд ибн Ҳорис тӯли 3 рӯз шаҳри Тоиф рафт. 10 рӯз дар шаҳри Тоиф ба даъват машғул шуд. хулас мерем ҷои гашти ҷаноби Расули Акрам алайҳиссалоту вассалама зиёрат мекунем. масҷиди Аббос, қабристони Абдулло ибн Аббос, масҷиди Адос. Адос кияй? Адос ҳамун шахсияте ки айнайнавои Ироқай ҳозира Карбало ба ҷаноби Расули Акрам алайҳиссалоту вассалама ангур дод. хулас мусулмон шуд. баъдаи ӯ ҷои ду ҷабал мерем. ду ҷабале ки паёмбари Аллоҳ дар ҳамуҷа шиш, ҳазрати Ҷабраил бо ҳамроҳи ҳазрати Микоил фуруд омаданд, хост ки дар болои ҳамин шаҳри Тоиф ду каҳ бизананд. хулас аз ҷои гашти ҷаноби Расули Акрам алайҳиссалоту вассалам дидан мекунем. баъдаи ӯ мерем миқоти Қаранилманозил, иншааллоҳ ки оҷа эҳром мебандем. хулас 3 та умра бо ҳамроҳи ман мекунем. 3 та умра иншааллоҳ аз миқоти Қаранилманозил аз Тоҷикистон умра мекунем. баъдаи ӯ Яламлам ай миқоти Ҷерона, ай миқоти Ҷерона мекунем. аз оҷа ҷаноби Расули Акрам алайҳиссалоту вассалам худаш меомад умра мекард. баъдаи ӯ ҳоҷиҳои муҳтарам чӣ кор мекунем? мерем ба сӯи шаҳри Мадина, мерем масҷиди ҷаноби Расули Акрам алайҳиссалоту вассалам раҳматан лилоламин зиёрат мекунем иншааллоҳ. баъдаи ӯ чӣ кор мекунем? мерем кӯҳи Уҳуда зиёрат мекунем, масҷиди ду қиблатайна зиёрат мекунем, заводи Қуръона зиёрат мекунем иншааллоҳ. баъдаи ӯ масҷиди ҷуъма, аввалин ҷуъмае ки ҷаноби Расули Акрам алайҳиссалоту вассалам хундаге, уҷаро зиёрат мекунем. баъдаи ӯ куҷо мерем? масҷиди Қубо. ҷаноби Расули Акрам алайҳиссалоту вассалам мегӯяд ки ҳар касе ки дар хонааш таҳорат кунад ва дар масҷиди Қубо 2 ракъат намоз бихонад, савоби ҳаҷи умраро мегирад. барои ҳамин бародарони азиз, ҳар касе ки омаданӣ боше, хеши тавортна роӣ карданӣ боше, ширкати хидмай марҳамат дар рақамҳои зери навор муроҷиат кунед. чанде ки битонам арзон ту мекунам иншааллоҳ ки меорам ту. аз Тоҷикистон кадоме ки омаданӣ боше 14000 сомон, аз Ташкент 13000 сомон, аз Термиз 11000 сомон ё ба хӯрокай. бехӯрокаша бо занг бизанем маслиҳат мекунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. касоне ки омаданӣ боше иншааллоҳ ки дар Маккаи мукаррама во мехӯрем, дар замини воҷибулэҳром. бародарони азиз, аз ёдтун набароне ки ман беҳтарини раҳбаладора дорам. иншааллоҳ ки таҷрибаи бениҳоят хуб дорем. бобои Аббоса нигаҳ кунед. бобои хадидена, бобои Аббоса овардам чихе инсони зур шид. бениҳоят ба тақво шудага барои рост. иншааллоҳ бобои Аббоса дига ҳеҷ ғамаш наметад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.